ассалому алайкум бинандагони арҷманд. боз як ҳафтаи зиндагӣ сипарӣ шуд ки рӯйдодҳо, ҳодисаю воқеаҳои гуногун ва рангорангро фарогир буд. мо таҳиягарони барномаи иттилоотиву ҷамъбастии ҳафтаи телевизиони симои шаҳри Панҷакен ба таваҷҷӯҳи шумо муҳимтарин хабару гузориш ва маводҳои таҳиянамудаи ҳамкоронамонро аз ҳаёти сиёсӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангию варзишии диёри бостониямон ва кишвари хуршидиямон пешкаш менамоем. санаи 35-мин солгарди таъсисёбии ташкилоти собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакен бо чорабиниҳои хотирмон ва тантанавӣ таҷдил гардид. санаи 3 ноябри соли 2022 дар толори мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен ба муносибати 35-солагии таъсисёбии ташкилоти собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакен ҷамъомади бошукӯҳ баргузор шуд. ҷамъомадро раиси ташкилоти собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакен Облоқул Ризоев оғоз бахшида ҳамзамон дар бораи фаъолияти ин ташкилоти ҷамъиятӣ давоми 35 сол ба ҳозирин маълумот дод. дар ҷараёни суханронии хеш Облоқул Ризоев бори дигар ба нақши ташкилоти собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакен ҷиҳати таъмини ҳуқуқҳо ва имконияту имтиёзҳои иҷтимоӣ собиқадорон сухан гуфта ҳозиринро бо ин санаи таърихӣ самимона табрику муборакбод намуд. пас аз суханронии Облоқул Ризоев дар ҷамъомади тантанавӣ собиқадорони меҳнат Боймурод Шоев, Нуралӣ Дӯсталиев, Облоҷон Назаров, муовини раиси ташкилоти собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакен Акмал Хуҷамов, раиси ташкилоти ибтидоии собиқадорони ҷангу меҳнати ҷамоати диҳотӣ ба номи устод Лоиқ Шералӣ Тӯйчибой Истамов, раиси ташкилоти ибтидоии собиқадорони ҷангу меҳнати ҷамоати диҳоти Суҷина Абдураҳмонов Аббос ва дигарон ба сухан баромада ба фаъолияти ташкилоти собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакен давоми 35 соли сипарӣ гардида баҳои баланд доданд. раиси шаҳри Панҷакен Абдухолиқ Холиқзода зимни суханронии хеш бори дигар нақши ташкилоти собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакенро дар тарбияи ҳарбӣ ватандӯстии ҷавонон, беҳдошти зиндагии собиқадорони ҷангу меҳнат ва мусоидат дар татбиқи барномаву қарорҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Соғд ва шаҳри Панҷакен хеле муҳим арзёбӣ намуда ҳозиринро бо ин санаи фархунда самимона шодбош гуфт. дар маҷлиси ҷамъбастӣ собиқадорони меҳнат Ҷумъабой Сангинов, Ҳаетов, Тӯйғунбой Маллаев, Ҳабибулло Ёров зимни суханрониҳои хеш бори дигар ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон барои ғамхориҳои рӯзафзон ба собиқадорони ҷангу меҳнат ва сари вақт дастрас намудани нафақаҳо, имтиёзпулиҳо ва дигар кӯмакҳои иҷтимоӣ арзи сипос карданд. дар хотимаи ҷамъомади тантанавӣ аз тарафи раиси шаҳри Панҷакен ба фаъолони ташкилоти собиқадорони ҷангу меҳнати шаҳри Панҷакен, раисони ташкилотҳои ибтидоӣ он ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд.
صبح سنه 28 نوامبر سال 2022 مجلس نظارتی هفته‌وار نزد رئیس شهر پنجکن برگزار گردید. در آغاز جلسه گزارش معاون یکم رئیس شهر محمد صادق سفرزاده درباره رفت دعوت جوانان به خدمت حربی شنیده شد. ضمن بررسی این مسئله رئیس شهر از راهبران کارخانه و تشکیلات‌ها که راهبران گروه‌های کاری تأسیس نموده مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر میباشند رفت سفربری دعوت شوندگان را به خدمت حربی پرسیده آنها را وظیفه‌دار نمود که در کوتاه‌ترین فرصت اجرای نقشه را تامین نمایند. در جلسه نظارتی همچنین توجه راهبران تشکیلات و مؤسسه‌های مربوطه جهت آمادگی به جنبست نتیجه‌های فعالیت در 11 ماه سال روان، تهیه طرح چاره‌بینی‌ها برای تجلیل سال نو میلادی، به اجرا رسانیدن نقشه جمع‌آوری اندازها، از بین بردن ساختمان‌های خودسرانه، سودای کوچکی، کار با وسایط اخباری عموم، آبونه به مطبوعات دوری، وضع ساحه کشاورزی و دیگر مسائل مهم روز جلب کرده شد. رئیس شهر از نام مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر به مسئولین برای اشتراک فعالانه در فستیوال نمایش جمهوری کارتوشکا و خوراک از آن که زحمت کشاورزان شهر با سپاسنامه وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان قدردانی کرده شد اظهار سپاس نمود. مجلس هفته‌وار نظارتی را رئیس شهر پنجکن خالقزاده عبدالخالق جنبست نموده از مسئولین تمامی ساحه‌ها دعوت به عمل آورد وظیفه و سپارش‌ها را سریع وقت اجرا نمایند. گزارش صبرین اکرم و ویس ملجان خلا. در روندهای سیاسی جهانی امروزه کروپسیا همچون ظهورات نامطلوب اجتماعی مشکلاتی گرانی را برای انسانیت به بار آورده است. هرچند اهل جامعه بر ضد این عملهای غیرقانونی دائما در مبارزه آماده باشد هم تا به حال چی در دولت‌های ابرقدرت و چی در دولت‌های رو به انکشاف کروپسیا ارزی هستی دارد. سنه 9 دکبر چی طور پیشتر گفتیم همچون روزی بین المللی مبارزه با کروپسیا تجلیل می‌گردد. وابسته به این سنه در تالاری مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 71 با آموزگاران و زیایان سمینار دایر گردید. چاره‌بینی با سخنان افتتاحی مدیر شعبه معارف شهر مکمل زاده شاهده آغاز گردیده. او قید نمود که مبارزه بر ضد کروپسیا در سیاست دولتی جمهوری تاجیکستان همیشه یکی از مسائل‌های اساسی بوده. مقاومت و پیشگیری عامل‌های به آن مساعدت کننده سال به سال جدی‌تر می‌شود. این در حالی است که کشور ما از روزهای نخستین به دست آوردن استقلالیت دولتی مبارزه با کروپسیا را همچون سمت افضلیت‌ناک سیاست دولتی قرار داده به تشکل زمینه‌های حقوقی و ساختاری و تحکیم همکاری‌های بین‌المللی در این سمت آغاز نمود. در چاره‌بینی مذکور معاون رئیس شهر پروین نقیبی، پروکرور شهر پنجکن، مشاور عدلیه درجه 1 عظیمزاده سرور و سردار شعبه منطقوی اگنت نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیا جمهوری تاجیکستان در وادی زرافشان، پالکونیک عدلیه اکوبرزاده دلشاد اشتراک داشتند. معاون رئیس شهر پنجکن پروین نقیبی و دیگر اشتراکچیان سخن نموده تاکید نمودند که باید سیاست پیشگرفته اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشروی ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را در سمت مقاومت با کروپسیا همه‌جانبه دستگیری نموده کارها را در این سمت تقویت باید داد و تاکید گردید که مقاومت با کروپسیا نباید کاری تنها مقامات مخصوص دانسته شده. در این روند فعالیت دست جمعانه را به تمام اهل جامعه هر یک شهروند و جامعه شهروندی به راه مانده شود. گزارش مرتبه رحمان و ویس ملجان خالف. در روندهای سیاسی جهانی امروزه کروپسیا همچون ظهورات نامطلوب اجتماعی مشکلات گرانی را برای انسانیت به بار آورده است. هرچند اهل جامعه بر ضد این عملهای غیرقانونی دائما در مبارزه آماده باشد هم تا به حال چی در دولت‌های ابرقدرت و چی در دولت‌های رو به انکشاف کروپسیا ارزی هستی دارد. سنه 9 دکبر در جهان همچون روز بین المللی مبارزه با کروپسیا تجلیل می‌گردد. وابسته به این سنه شعبه اگنتی نظارت دولتی مالیوی و مبارزه با کروپسیا جمهوری تاجیکستان در وادی زرافشان در تالار مجلسگاه مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 71 با جلب کارمندان بیمارخانه مرکزی، مسئولین مؤسسه‌های طبابتی، مرکز نظارت دولتی سانیتری اپیدمیولوژی، مؤسسه کمک اولیه طبی سانیتری
марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббии шаҳри Панҷакент семинари омӯзишӣ бахшида ба рӯзи байналмилалии мубориза бар зидди коррупсия дар мавзӯи муқовимат ба коррупсия кафили рушди соҳаи тандурустӣ доир намуд. Чорабинӣ бо суханони ифтитоҳии нозири Калон оид ба муқовимат бо коррупсияи шӯъбаи минтақавии агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар водии Зарафшон капитани адлия Назарзода Давлатхоҷа оғоз гардида ӯ қайд намуд ки мубориза бар зидди коррупсия дар сиёсати давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамеша яке аз масъалаҳои асосӣ буда, муқовимат ва пешгирии омилҳои ба он мусоидаткунанда сол ба сол ҷиддитар мешавад. ин дар ҳолест ки кишвари мо аз рӯзҳои нахустини ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ мубориза бо коррупсияро ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати давлатӣ қарор дода ба ташаккули заминаҳои ҳуқуқиву сохторӣ ва таҳкими ҳамкориҳои байналмилалӣ дар ин самт оғоз намуд. ҳамчунин нозири ҳамин шӯъба Назарзода Самандар, сардухтури беморхонаи марказӣ Абдуллоева Раъно, роҳбари кӯмаки аввалияи тиббии санитарӣ Бобоев Насим ва дигар иштирокчиён сухан намуда таъкид намуданд муқовимат ба коррупсия набояд кори танҳо мақомоти махсус дониста шуда, дар ин раванд фаъолияти дастаҷамъонаро ба тамоми аҳли ҷомеа, ҳар як шаҳрванд ва ҷомеаи шаҳрвандӣ ба роҳ монда шавад. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Исмоилҷон Холов. санаи 1 декабр ҷомеаи ҷаҳонӣ рӯзи байналмилалии мубориза бо вируси норасоии масунияти одам яъне ВИЧ-СПИД-ро таҷлил менамояд. аввалин шахсони гирифтор ба ин беморӣ дар охири солҳои 80-уми асри гузашта дар Амрико ба қайд гирифта шуданд. тибқи иттилои Созмони Милали Муттаҳид соли 2018 аллакай шумораи гирифторони ин беморӣ ба 37.9 миллион нафар расида буд. имрӯзҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон муассисаҳои махсус барои мубориза бар зидди вируси норасоии масунияти одам фаъолият доранд. ба ҷуз аз ин ташкилотҳои алоҳида баҳри пешгирии он дар кишвар фаъолияти босамар доранд ки яке аз онҳо ташкилоти ҷамъиятӣ Афиф мебошад. рӯзи 1 декабр ҳамчун рӯзи ҷаҳонии мубориза бар зидди ин беморӣ аст ва вобаста ба ин вохӯриву суҳбатҳо, мизи мудовару конферансҳо баргузор мегардад. ин субҳ бошад аз ҷониби ташкилоти ҷамъияти Афиф, маркази пешгирӣ ва мубориза бар зидди вируси норасоии масунияти одами ҷумҳуриву вилоятӣ ва маркази шаҳри Панҷакент дар кӯчаҳои шаҳр, ҷойҳои ҷамъиятӣ ва бозору марказҳои савдо варақаҳои иттилоотӣ тақсим карда шуд, то тариқи он тавонанд сокинон аз вуҷуди ин беморӣ ва роҳҳои пешгирии он огоҳ бошанд. пас аз он дар толори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 71 чорабинӣ бахшида ба рӯзи мубориза бо вируси норасоии масунияти одам бо иштироки намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр, муовини раиси шаҳри Панҷакент Парвина Нақибӣ, кормандони соҳаи тиб ва дигар нафарон доир гардид. ҷаласа бо суханони ифтитоҳии директори маркази пешгирӣ ва мубориза бар зидди вируси норасоии масунияти одам дар шаҳри Панҷакент Сафаров Маҳмадмурод оғоз гардид. пас аз он муовини раиси шаҳр Парвина Нақибӣ ба сухан баромада қайд намуд ки ҳарчанд солҳои охир афзудани бемории вируси норасоии масунияти одам ва табобатнашаванда будани он боиси ташвиши ҷомеаи ҷаҳонӣ гардида бошад ҳам, бино ба гуфти олимони соҳаи тиб, он идорашаванда мебошад. бояд ҳар фард худро вазифадор дониста баҳри пешгирии ин беморӣ саҳми хешро гузорад. Сафаров дар суханронии худ қайд намуд ки вируси норасоии масунияти одам бемории сироятии музмин буда, системаи иммунитети шахсро заиф карда онро барои солим нигоҳ доштани организм мураккаб месозад ва вақти вируси норасоии масунияти одам рушд меёбад, он метавонад ба бемории пайдошудаи норасоии масуният ВИЧ-СПИД оварда расонад. бино ба таҳлилҳои мутахассисони соҳаи тиб, он тавассути хун, алоқаи ҷинсии ҳифзнашуда, сӯзандоруҳои тамизнашуда, инчунин аз модари сироят ёфта ба навзод ҳангоми таваллуд мегузарад. маврид ба ёдоварист ки тӯли як ҳафта дар шаҳр миёни хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ва олӣ, ҳамзамон миёни корхонаҳо озмуни иншои беҳтарин вобаста ба ин беморӣ гузаронида шуда,
он дар ин чорабини ҷамъ баст намуда шуд. ғолибон бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. ҳамзамон кормандони соҳаи тиб ва дигарон ки баҳри тарғибу ташвиқи пешгирии бемории сипид бо марказ ҳамкорӣ доштанд, бо тӯҳфаҳо ва сипосномаҳо сарфароз гардонида шуданд. бояд донист ки вируси норасоии масунияти одам тавассути оби даҳон, арақи бадан бо роҳи дастфишорӣ ва дигар алоқаҳои рӯзмарра ба оғӯшгирӣ, сулфа, атсазанӣ тавассути нешзании ҳашарот ва газидани ҳайвонот, ашёи маишӣ, оббозии якҷоя дар ҳавзи шиноварӣ, ҳаммом, ошхона ва истеъмоли якҷояи хӯрок сироят намекунад. баҳри рангинтар гардидани чорабинӣ аз ҷониби хонандагон шеърҳо хонда шуда дар фарҷом чорабинии фарҳангии ҳунармандони бахши фарҳанг хотири ҳозиринро болида намуд. пӯшида нест ки сипед ин зинаи охирини ВИЧ мебошад. беморӣ ки ҳамчун аломати норасоии масунияти бадан муайян карда мешавад, аз аввали солҳои 80-уми асри 20 маълум аст. имрӯзҳо тибқи маълумоти Созмони Милали Муттаҳид ҳар рӯз дар ҷаҳон 16 000 нафар аз вируси норасоии масунияти бадан сироят меёбанд, ки тақрибан 50% ҷавонони синашон аз 14 то 20 сола ташкил медиҳанд. ба ВИЧ занҳо, мардҳо ва кӯдакон гирифтор шуда метавонанд. барои ВИЧ сипед сину сол ва миллат вуҷуд надорад. одамоне ки ба вируси ВИЧ дучор шуданд давоми чандин сол худро тамоман солим ҳис мекунанд. як нишонаи беморӣ низ ноаёнии он аст, вале худи одам барои атрофиёнаш хатарнок аст ва метавонад бемориро фаъолона паҳн кунад. аз сироят то пайдо шудани аломат ва нишонаҳои клиникӣ аз 1 то 5-10 сол гузаштанашон мумкин аст. ба ин хотир инсон бояд ба саломатии худ ҳамеша диққат бидиҳад, зеро беҳуда нагуфтанд ки пешгирии беморӣ аз табобати он беҳтар аст. пас ба саломатии хеш аҳамияти махсус додаву ҳамавақт солим бимонед. дар толори хурди кӯхи фарҳанги шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии узви Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Комиҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода маҷлиси раёсат баргузор гардид, ки дар он асосан якчанд масъалаҳои муҳим мавриди таҳлил ва баррасӣ қарор гирифт. нахуст мудири шӯъбаи молия сармуҳосиби Комиҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Муқаддам Ибодова оид ба фаъолияти ташкилотҳои ибтидоии ҳизбӣ маълумот дода оид ба иҷрои талаботҳои ойннома ва низомномаҳои ҳизбӣ дар бораи саривақт супоридани азоҳақиро таҳлил кард. аз рӯи масъалаи дуюми рӯзнома муовини раиси Комиҷроия Ҳамзира Замонова ба ҳозирин доир ба натиҷаи обуна ба рӯзномаҳои ҳизбӣ барои соли 2023 гузориш дод. баъдан раиси Комиҷроияи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон Мурод Шукурзода оид ба дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои раиси муаззами Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон моҳияти вазифагузориҳои роҳбари давлатро барои беҳбудӣ бахшидан ба фаъолияти минбаъда дар назди масъулон вазифагузорӣ намуд. мавсуф зикр намуд ки президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳбари муаззами Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҷлиси кумитаи иҷроияи марказии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ки санаи 3 ноябри соли равон дар шаҳри Душанбе иштирок ва суханронӣ намуданд, изҳор доштанд ки ҷиҳати фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ва зина ба зина беҳтар намудани шароити зиндагии аҳолӣ тадбирҳои зарурӣ андешида ҳалли масъалаҳои иҷтимоиро дар маркази диққат қарор диҳанд. дар таъсиси инфрасохтори иҷтимоӣ, беҳсозии вазъи муассисаҳои таълимӣ, беҳтар гардонидани шароити оилаҳои серфарзанд, ҷудо намудани кӯмакҳои иловагӣ ба ятимону маъюбон ва дигар гурӯҳҳои осибпазири ҷомеа мусоидат намоянд. ҳамзамон ҳамаи масъулон вазифадор гардиданд ки корҳои таблиғотиву ташвиқотиро дар самти амалигардонии ҳадафҳои барномавии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон вусъат бахшида, мардуми кишварро барои истиқболи арзандаи 35-солагии истиқлоли давлатӣ сафарбар намоянд ва худ низ дар ин самт ташаббускору фаъол бошанд. қайд гардид ки ҳар як узви ҳизб барои татбиқи вазифаҳои стратегии давлату ҳукумат, такмил додани низоми қонунгузорӣ, таҳкими сулҳу ваҳдати миллӣ, вусъат додани ғояҳои созандаи ватандӯстона ва тақвият бахшидани худшиносӣ ва худогоҳӣ саҳми босазои худро гузоранд ва ҳамеша дар хотир дошта бошанд ки узви Ҳизби Халқии Демократӣ будан ин ҳам ифтихору шараф ва ҳам масъулияти бузург дар назди халқу ватан ва сарнавишти ҷомеаи демократӣ дунявӣ
ملی و حقوق بنیادی تاجیکستانی صاحب استقلال می باشد. باید گفت که در مجلس ریاست اعضای کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ولایت سوخت رحمان قل کریموف و نماینده مقامات اجرایی محلی حاکم دولتی شهر پنجکند سعید یونوسیون اشتراک نمودند. همین طریق یکچند مسائل روزنامه مجلس تحلیل و بررسی گردیده قرارهای داخلدار قبول شدند. گزارش مونیسا اتملویوا و اسماعیل جان خولف. چطوری اساسگذاری صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون همیشه در سخنرانی‌های خویش قید می‌نمایند که آینده ملت و فردای دولت به نسل‌های وطندوست و وطنپرست با ننگ و ناموس داروی حس بلند ملی صاحب معرفت و دانشمند زباندان داروی جهانبینی وسیع معمار و مهندس اختراعکار و نوآور و دیگر اختصاص‌های زمانوی به کسب و هنرهای معاصر وابستگی مستقیم دارد و در دوران صاحب استقلالی باشد بهر پیشرفت ساحه معارف از جانب سرور دولت همه چاره‌ها اندیشیده شده و بهر علم آموزی خوانندگان همه چاره‌های ضروری براه مانده شده است. بهر آشنا گردیدن از دانش آموزی خوانندگان و ملاقات با آنها در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 71 با خوانندگان این مؤسسه و آموزگاران واخوری دایر گردید. ملاقات با سخنرانی مدیر شعبه رشد اجتماعی و جامعه مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر پنجکند سعید یونوسی آغاز گردید. همزمان مدیر شعبه کار با زنان و عائله شادی و روزی ماه سرمتخصصی بخش کار با جوانان و ورزش شهر پنجکند بهزاد محمدیف نمایندگان شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکند و کارمندان شعبه معارف اشتراک و سخنرانی نمودند. ضمن ملاقات تاکید کردید که در جهان معاصر آن کشور و مملکت‌ها به دستاوردهای بزرگ نائل می‌گردند که به بلند شدن سطح معرفت در جامعه توجهی بیشتر ظاهر نموده تکنیک و تکنولوژی نو را به طور وسیع در عمل جاری می‌نمایند. تاجیکستان نیز یک جزء جهانی معاصر است و حکومت آن تحت رهبری اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون بهر بهتر و خوبتر گردانیدن زندگی مردم سالهای آخر به مکتب و معارف و بالا برداشتن فرهنگ تکنیکی دقت جدی می‌دهد. جایز به قید است که سال معارف و فرهنگ تکنیکی نخست در مملکت ما اعلان شده سپس در مقیاس اتحاد دولت‌های مستقل همچون سال اینوواسیونی قبول گردیده بود. در ملاقات مذکور دایر به درس گریزی خوانندگان از برنمودن درس‌ها و رابطه زیچ عائله با آموزگاران سخن رفته تاکید گردید که باید هر والدین از تحصیل فرزندان خویش باخبر بوده همچنین گشت و گذار بیهوده آنها در کوچه ها را پیشگیری نمایند. چنین ملاقات در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقمی 47 و سپس در مؤسسه دولتی لیتسه شهر برگزار گردید. در ملاقات‌های ذکر گردیده والدین خوانندگان نیز اشتراک داشته فکر و عقیده های آنها نیز گوش کرده شد. ذکر گردید که اگر هر یک عائله در خانه خویش بهر فرزندان خود کتابخانه علاهیده جدا نموده و فرزندان را برای خواندن کتاب راه اندازی نمایند پس فرزندان با خواندن آن کتاب‌ها خود راه درست زندگی را انتخاب می‌نمایند و آینده خویش را درخشان می‌سازند. گزارش مرتبه رحمان و خیام جورایف. موافق قرار اسامبلی گنرالی از 14 اکتبر سال 1992 همساله 3 دکبر در سراسر جهان همچون روزی بین المللی معیوبان تجلیل می‌گردد. هدف آن مساعدت به حقوق‌های معیوبان در همه ساحه‌های حیاتی جمعیتی اینچنین جلب توجه کل جامعه به مشکلات شخصانی معیوبیت داشته میباشد. وابسته به این در جمهوری تاجیکستان به جز مقامات‌های داخلدار همزمان تشکیلات‌های علاهیده فعالیت باثمر دارند که یکی از آنها تشکیلات جمعیتی مرکزی دستگیری زنانی تنها نوری امید می باشد و چون ما در عرفه تجلیل روز بین المللی معیوبان قرار داریم در طرفخانه مهر و محبت چاره‌بینی با شکوه بخشیده به این سنه از جانب تشکیلات بالا ذکر دایر گردید.
он аз рӯи лоиҳаи тавонбахшӣ ва дастгирии муштараки шахсони имконияташон маҳдуд ва гурӯҳи осибпазир ва рушди созмонҳои ҷомеаи шаҳрвандӣ дар тоҷикистон буда бо маблағгузории вазорати корҳои хориҷии Дания бо дастгирии ташкилоти байналмилалии миссияи Восток мебошад. дар тарабхона 20 нафар шахсони дорои маъюбият ва 50 нафар кӯдакони маъюбият дошта аз 19 деҳа ва 2 маҳалҳои ҳадафии лоиҳа бо волидайни хеш гирд омада буданд. пас аз суханони ифтитоҳии Саид Юнусӣ, мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр сухан намуда, ҳама иштирокчиёнро бо таҷлили ин сана аз номи роҳбарияти шаҳр шодбош гуфта иброз намуд ки мо ҳама узви ҷомеаи шаҳрвандӣ буда шахсони маъюбият дошта низ имрӯз таҳти ғамхории ҳукумати кишвар қарор доранд ва баҳри таҳсил ва ба ҷои кор таъмин гардидани онҳо ҳама чораҳо андешида шуда шароит фароҳам оварда шудааст. инчунин намояндаи ташкилоти байналмилалии миссияи Восток Сино Алиев, роҳбари ташкилоти ҷамъиятии Нури Умед Саломат Аёзова ва дигар ҳамкорони лоиҳа асосан узви шабакаи тавонбахшӣ дар сатҳи ҷомеа ки санаи 21 сентябри соли 2021 таъсис ёфта ташкилоту идораҳо ва шахсони алоҳидаи хайрхоҳро гирд овардааст, сухан намуда таҷлили ин рӯзро ба ҳама иштирокчиён самимона шодбош гуфтанд. бояд зикр намуд ки шабакаи мазкур барои бартарафсозии мушкилотҳо ва ҳимояи ҳуқуқҳои шахсони маъюбият дошта таъсис дода шуда, аъзоёни он ҳар 3 моҳ як маротиба ҷаласа гузаронида ҳар мушкилоти мавҷударо бо кӯмаки ҳамдигар бартараф месозанд. хондани шеъру суруд, иҷрои рақсҳои мафтункунанда аз ҷониби тарбиятгирандагони маркази тавонбахшии Рахшон ва баҳрабарандагони лоиҳа ба ҷашну ҳусни дигар зам намуда хотири иштирокчиёнро болида намуд. аз роҳандозии чунин вохӯриву тантанаҳои идона иштирокчиён хушнуд гардида чанде аз онҳо миннатдории хешро ба ташкилкунандагони он баён намуд. баҳри боз ҳам хотирмон гардидани чорабинӣ аз ҷониби санъаткорони бахши фарҳанг низ сурудҳо сароида шуда дар фарҷом ба ҳама иштироккунандагон тӯҳфаҳои идона тақдим гардид. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хаём Ҷураев. дар шароити муносибатҳои иқтисоди бозорӣ беҳисобу китоб, таҳлили натиҷаҳои кор ва ба нақша гирифтани имкониятҳо пешрафти мунтазамро таъмин намудан ғайриимкон мебошад. имрӯзҳо ин суханони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро занони кишвар дар баробари мардон сармашқи кори худ қарор дода ба соҳибкорӣ машғуланд. чунин занонро ташкилоти амонатии қарзи хурди Имон International ҳамеша дастгирӣ менамояд ва дар доираи веб лоиҳаи худ семинар машварати хешро дар мавзӯи зан ва тиҷорат бо соҳибкорзанони шаҳру деҳоти Панҷакент дар тарабхонаи меҳру муҳаббат доир намуд. пас аз суханони ифтитоҳӣ менеҷери минтақавии Имон International дар шаҳри Панҷакент Пардаев Муродҷон сухан намуда аз муҳимияти ин семинар машварат ва пешрафти занон дар тиҷорат ҳарф зад ва барои рушд додани тиҷорати эшон ба ҳамкорӣ омода будани бонкро таъкид намуд. инчунин Дилором Исмоилова, сармутахассиси шӯъбаи занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент аз саҳми занон дар рушду тараққии шаҳр ва пешравии соҳибкорзанон сухан намуда иброз дошт ки зан модар дар баробари олиҳаи ҳусн будан ҳамзамон баробари мардон дар тамоми сохтору мақомотҳо фаъолият доранд ва баҳри пешрафти кишвар саҳми хешро гузошта истоданд. мақсад аз баргузории чунин семинар баҳсу муҳосибаҳо оид ба мавзӯъҳо ва масъалаҳои муҳим барои занонӣ соҳибкор аст. ман Ашарова Робихон, мутахассиси пешбари шӯъбаи татбиқи лоиҳаҳои Имон International мебошам. мо имрӯз бисёр хурсанд ҳастем ки барои занҳои гиромии шаҳри Панҷакент тавонистем ҳамин семинарро ташкил диҳем. мақсад аз баргузории семинари мазкур ин гузарондани баҳсу муҳосиба оид ба мавзӯъҳо ва масъалаҳои муҳими барои занони соҳибкор буд. дар ин семинари мо мавзӯъҳо оид ба андозбурӣ, оид ба кушодани саҳифаҳои тиҷоратӣ дар интернет, оид ба душвориҳои молиявӣ ки дар давоми фаъолияти соҳибкорияшон занон дучор мешаванд суҳбат мекунем ва ҳаракат карда истодем ки занҳои муҳтарам ба саволҳои худ ҷавоб ёбанд.
дар рафти машварат аз пешрафти соҳибкорзанон ва муваффақияти онҳо дар озмуни фараҳ 2018 сухан рафта ғолибони ин озмун худ аз он сухан намуданд. Инчунин оид ба мушкилоте ки ҳар соҳибкор ба он дучор мешавад маълумот дода, Бонки Имон Интернешнл бо пешниҳоди қарзҳои мақсаднок кӯмак намудан ба онҳоро муаррифӣ намуд. таъкид гардид ки мурури вақт ва замон талаб мекунад ки соҳибкор низ ба талаботҳои он мувофиқ бошад. ҳоло интернет яке аз воситаи хеле пурқувват барои пешбурди тиҷорат ва беҳтар намудани нишондиҳандаҳои фурӯш мебошад. барои ин дар интернет якчанд каналҳо ва инструментҳо мавҷуданд ки аз ҷониби тренерон маълумоти каме дар бораи он, чӣ гуна истифода бурдани он ва чӣ хел пеш бурдани тиҷорати хеш маълумотҳо пешниҳод гардид. дар вақти фаъолият бисёр муҳим аст ки соҳибкор ба ӯҳдадориҳо ва ҳуқуқҳои худ оид ба андоз шинос бошад ва озодона гуфтушунид карда корашро пеш бубарад, гуфта шуд дар фарҷоме чорабинӣ. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хаём Ҷураев. бо иқдоми инсони саховатпеша зодаи деҳаи зебони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан, омӯзгори фанни забон ва адабиёти тоҷики Мактаби байналмилалӣ дар шаҳри Душанбе Аюма Солиҳова ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 117 ба номи Чинор Имомови деҳаи зебон мизу курсии мактабӣ тақдим гардид. ин иқдоми ватандӯстонаро омӯзгори таълимгоҳ чунин шарҳ дод. як тамомкунандаи ҳамин таҳсилоти мактаб ҳамин омада мактабро як нигоҳ кард. ҳамин таҷҳизот партаи столҳои кӯҳна буд. аз ҳисоби худаш 30 дона миз, 60 дона курсӣ нишаст. аз ҳисоби худаш аз шаҳри Душанбе фурсон Солиҳова Аюба тамоми омӯзгорон мардуми деҳа раҳмат гуфтосен ки ҳамин хел одамо агар зиёд шавад, агар ҳамин мактаби мо бо аз ин ҳам зебою аз ин ҳам обод мешавад. маврид ба зикр аст ки аз тарафи падару модарони хонандагони дигар синфи ин таълимгоҳ низ як синфхона бо мизу курсӣ таъмин карда шуд. падару волидан ки суҳбат гузаронда як синфхона ба ҳолни аз дигар таҷҳизоти нишасту ҳамин курсию мизаша аз сари нав буйнод кардан бо ёрии ҳамун падару модарон. бояд гуфт ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 117 ба номи Чинор Имомови деҳаи зебон ҳанӯз соли 1963 қарни гузашта сохта шуда буд. дар ҳамон солҳо ҳамагӣ 6 синфхона вуҷуд дошт ва он бошад ҳам танҳо барои синфҳои ибтидоӣ. бо мурури замон бо зиёд шудани аҳолӣ, бо дастгирии омӯзгорон ва волидон соли 1990 4 синфхонаи иловагӣ сохта шуда буд. дар айни замон дар ин муассиса 447 нафар хонанда таҳсил менамояд. омӯзгорон бошанд 35 нафар ва коркунони техникӣ бошанд 10 нафарро ташкил медиҳанд. якта ният дорем ки агар ҳамин мардуми деҳа дастгирӣ кунанд, ин асосан барои таккурсӣ ҳамин гирифтина ҳамин маълимо мардумам ёрдам карданд. агар деворашу вашба ёрдам мекардам 8 синфхонаи иловагӣ ба назар гирифта шудагӣ, не ки таккурсӣ ҳаст то ҳоло буйнод нашуда истодааст. мо ки боварӣ дорем ки ҳамин солҳои наздик ҳамин синфхонаҳое ки 8 ба назар дорем ҳамина истифода дода мешавад. аз рафти таҳсили хонандагон ва иҷрои пурмасъули вазифаи омӯзгорон сармутахассиси шӯъбаи маорифи шаҳри Панҷакент Мадинабону Бобоева ба ин таълимгоҳ омада аз тӯҳфаи эҳдокардаи шахси саховатпеша Аюма Солиҳова шинос шуд. пас аз ошноӣ бо фаъолияти дабистон, намояндаи шӯъбаи маориф Мадинабону Бобоева барои ободиву бунёдкории таълимгоҳ ба масъулон маслиҳатҳо дод. дар сурати дастгирӣ намудан ва расонидани кӯмаки молиявӣ барои хонандагони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 117 деҳаи зебони ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан 8 синфхонаи иловагӣ бунёд карда мешавад ки ин орзуи деринаи омӯзгорону хонандагон ва умуман худи волидайн ҳам мебошад. ба гуфти муаллимон бунёди бинои нав барои ҳамагон хеле зарур аст.
бо мақсади бедор намудани ҳисси худшиносии миллӣ ва боло бурдани сатҳи фаҳмиши сиёсии хонандагон телевизиони симои шаҳри Панҷакент дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ва ширкати Рахштаксӣ дар шаҳри Панҷакент бахшида ба 30-мин солгарди иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар байни хонандагони муассисаҳои миёнаи таълимии шаҳру деҳоти Панҷакент озмуни иншои беҳтаринро роҳандозӣ намуд. даври аввали ин озмун дар ҳудуди муассисаҳои миёнаи таълимӣ гузаронида шуда, даври дуюм яъне ниҳоии он дар шаҳри Панҷакент баргузор гардид. чӣ тавре шумо иттилоъ доред, даври ниҳоии озмун бо иштироки хонандагон аз муассисаҳои миёнаи таълимии шаҳри Панҷакент ҳафтаи гузашта дар муассисаи миёнаи таълимии рақами 47 шаҳри Панҷакент доир гардида, инабад даври дуюм ва ниҳоии ин озмун бо иштироки хонандагон аз муассисаҳои миёнаи таълимии ҳудуди ҷамоату деҳоти шаҳри Панҷакент дар муассисаи миёнаи таълимии рақами 47 шаҳри Панҷакент доир гардид, ки дар он хонандагон фикру мулоҳиза ва бардоштҳои худро бо маҳорату истеъдоди ба худ хос рӯи авроқи сафед оварданд. рафти ин озмунро муовини раиси ширкати садо ва симо дар шаҳри Панҷакент Сабрина Акрамова, раиси ширкати Рахштаксӣ Мафтун Ҷӯраев ва омӯзгорону дигар масъулин назорат карданд. пеш аз оғози озмун аз ҷониби масъулин хонандагон бо шарту шароит ва рафти ин озмун огоҳонида шуда риояи ҳатмии онҳо талаб карда шуданд. чӣ тавре аз мушоҳидаҳо бармеояд, аксарияти хонандагон дар бораи иҷлосияи 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон фикру андешаҳои мукаммал доранд. дар рафти озмун роҳбари ширкати Рахштаксӣ Мафтун Ҷӯраев бо иштирокчиён суҳбат доир намуда ваъда дод, ки дар оянда низ барои дастгирии онҳо озмунҳои гуногунро бо сарпарастии ширкаташ роҳандозӣ мекунад. ҳангоми суҳбат бо омӯзгороне ки ҳамроҳи хонандагонашон ба ин озмун ташриф оварда буданд, масъулин ваъда доданд, ки даври ниҳоии ин озмун ба таври шаффоф гузаронида шуда, хонандагоне ки дар ҳақиқат истеъдоду лаёқати баланд ва дониши қавӣ доранд, ҳатман ғолиби ин озмун хоҳанд шуд. ёдрас мешавем, ки баъд аз тафтиши иншоҳои навишташуда аз ҷониби аъзои комиссия, ки аз ҷониби омӯзгорони бо таҷрибаву донишманд ташкил шуданд, ғолибони ин озмун рӯзҳои наздик пурра муайян карда мешаванд. ҳамёрони гироми қадр, дар ҳафтаи нав барои ҳар яки шумо нахуст тани сиҳати бегазанд, бахту саодати баланд ва комёбиҳои дилписанд орзу намуда таманнои онро дорем, ки мо ҳамагон бояд ифтихори бузург ватани азизамонро дӯст дорем ва таҳти шиори Тоҷикистон ба пеш дар ободиву шукуфоии ин кишвари муқаддас саҳми арзандаи хишро гузорем.